рухшона ҳар рӯз бо дили нохоҳам фарзандонашро ба дарс мефиристад. хабарҳо дар бораи афзоиши гирифторӣ ба коронавирус дар ҷаҳон ва сару садоҳои мухталиф дар дохил ӯро нигарон кардааст. дар як ҳолати номуайян қарор дорем ва аз маълумотҳо ва ахборҳои хориҷие ки мо гӯш мекунем, мо ҳамчун одаминзод мо дар ҳарос ҳастем. барои ҳамин агар фарзандони мо ба омӯзиши дистансионӣ гузаранд, ба фикри ман ин хеле хуб мешавад. бе эълон кардани карантин барои чӣ ман фикрамро мегӯям ки ин вирус ҳаст. яъне ин як чизи хеле маълум нест ки вай аз сарҳад гузарондан манъ кардан ҳаст ё ки дар ягон ҷо маҳкам кардан ҳаст. ин нест. бо вуҷуди таъкидҳои мақомот дар бораи ошкор нашудани ягон ҳолати гирифторӣ ба коронавирус дар Тоҷикистон, рухшона ва модарони зиёди дигар пешниҳод доранд барои эҳтиёт ва ҳифзи сиҳатии кӯдакон дарсҳо тариқи фосилавӣ сурат гиранд. вазорати маориф ва илм дар бораи эълони карантин ҳанӯз тасмиме нагирифтааст. аммо намояндагони бунёди атфоли Созмони Милали Муттаҳид ё ЮНИСЕФ дар Тоҷикистон ахиран эълон карданд ки дар якҷоягӣ бо мақомоти тоҷик барномаи махсуси таълими онлайнӣ дар шароити карантин дар кишварро омода кардаанд. در حالت بقید گرفتن حالت گرفتاری ما الکی نقشه برنامه تعلیمی برای صنف‌های از 1 تا 11 را آماده کردیم که توسط آنلاین و تلویزیونی راه اندازی خواهد شد. برای این برنامه ما 9 میلیون یورو جدا کردیم. همچنین این برنامه برای منطقه ها هم پیش بینی شده است تا معلمان منتظر دستور دوشنبه نشده بچه‌ها از تحصیل دور نمانند. масъулини ин созмон мегӯянд барномаи таълимии онлайнӣ дар ду шакл таҳия шуда вобаста ба вазъият, яъне эълони карантини пурра ё нима пурра аз он корбурд хоҳад шуд. бо таваҷҷӯҳ ба мушкили дастрасӣ ба интернет дар Тоҷикистон, мутахассисон ба фарогир шудани барномаи онлайнӣ дар шароити эълони карантин бовар надоранд. то чӣ андоза инфраструктури худи масалан вазорати маориф, худи ЮНИСЕФ ин чиза иқтидораш мерасад ки то 2 миллион истифодабаранда якбора дар барнома кор кунанд. бино ба иттилои расмӣ дар Тоҷикистон наздик ба 3 миллион аҳолӣ аз интернет истифода мебаранд. дар кишвар нархи 1 гигабайт интернет ба беш аз 20 сомонӣ баробар аст.